салом аз Тоҷикистон. Салом аз шаҳри Тюмени, Федератсияи Россия. муҳсинҷон, мо медонем ки шумо дар шаҳри Тюмени, Федератсияи Русия имсол ба курси сеюм гузаштед ва Бале, бале. ихтисосатон амнияти иттилоотӣ аст. Бале. ҳамчунин роҳбари ҷавонони тоҷик дар шаҳри Тюмен ҳастед. ҳамин хел? Бале, дар шаҳри Тюмен, вилояти Тюмен. бале. хуб, суҳбати мо ҳам атрофи таҳсил, атрофи дигар ҷавонони тоҷик ва умуман кору зиндагии шумо меравад. ин гурӯҳи волонтерӣ ҳастанд ки бо тамоми студентҳои хориҷи кишвар саркор мекунанд. тамом миллатҳое ки дар ин ҷо ҳозир доранд метавонанд бо он қатор мусафир. гурӯҳ аз якчанд офисҳо иборат ҳастанд. роҳбари ассоатсия национал студентов лесан ҳастанд ва инчунин якчанд офисҳо ҳастанд ки региональный офис, яр офис, ҳамон дигар чизҳо. нахуст ҳамина бигӯед ки чӣ хел шуд ки шумо тасмим гирифтед бояд дар Русия таҳсил кунед, на дар Тоҷикистон? Хуб, аз рӯзҳои аввал гӯем ки шавқу завқ буд дар хондан дар шаҳри хориҷ, берун аз давлати худ, берун аз шаҳри худ. ва аз сабаби он ки ба забони русӣ хеле фаҳмишам сустар буд ва хуб мефаҳмидам, дарк мекардам, хостам ба ягон шаҳри Федератсияи Русия таҳсилро идома диҳам. ва чун аввалан ба шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Русия хостам дохил шудам, ба сабаби оне ки андакак бал камира кард, ба ин хотир ба шаҳри Тюмени Федератсияи Русия дохил шудам. то рафтан ба Русия дар Тоҷикистон таҳсил накардед дар ягон мактаби олӣ, ҳамин хел? На, мактаби миён на. шеваи қабули довталабон ба макотиби олии Русия чӣ хел аст ва шумо чӣ хел гузаштед, умуман чӣ хел донишҷӯ шудед? тариқи квотаи Россотрудничества ки ҳамасола дар Тоҷикистон баргузор мегардад, тариқи онлайн регистратсия мешавад, ба қайдгирӣ мешавад ва баъдан дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон даври якуме имтиҳон мегузарад ва дар донишгоҳи славянии Тоҷикистон бошад даври дуюмаш, яъне собеседование мегузарад. аз ҳар ду ин имтиҳонҳо шумо гузаштед? бале, бале. чӣ душвориҳо буд барои дар ҳамин имтиҳонҳо? хуб, аввалан дар хориҷи кишвар супоридани худаш як тарсу ҳассосият дорад. буданд баъзан саволҳо ки каме мушкилӣ доштанд, вале бо сари баланд супоридемаш. чаро шумо махсус амнияти иттилоотиро интихоб кардед? яъне барои чӣ? хуб, шавқу завқ аз давраи кӯдакӣ буд. бо компютер сару кор гирифтан, бо барномаҳоро, худомӯзии барномаҳо ва дигар кор бо компютерҳо. дар донишгоҳ агар гӯем қисмати амнияти иттилоотӣ, яъне ба шумо чӣ меомӯзонанд? хуб, то ҳол қисми умумӣ онро омӯхтаем. аз имсол худо хоҳад пурра ба ихтисоси худ омӯзиш мегирем. яъне ҳоло фанҳои ихтисосӣ нестанд? бале, бале, қисмати умумӣ буда. дар ин 2 сол пас чӣ омӯхтед шумо дар донишгоҳ? хуб, бо барномаҳо кор карданро, барномаҳои забонҳои барномасозӣ, забонҳои барномасозӣ кор карданро, инчунин дар барномаи байналмилалии Сиско ва барномаи байналмилалии Хуавей тариқи курсҳои кӯтоҳмуддат омӯзиш гирифтем ва имтиҳонҳоро ба сари баланд супоридем. имтиҳонҳо мушкил мешаванд аз курс ба курс гузаштан ё ин ки як семестр ба семестри дигар? ну
ҳарчанд бошад макотиби олӣ аст, каме мушкилӣ дорад, хуб тайёрӣ дидан лозим меояд. Мешавад супорида. Супорида мешавад. Бале, имконияташ аст. Тестиянд ё ин ки шифоҳӣ? Вобаста аз худи муаллимон мешавад. баъзанҳо тестӣ қабул мекунанд, баъзанҳо шифоӣ. ба шумо кадомаш осонтар аст, тестӣ ё ки шифоӣ? фикр мекунам тестӣ осонтар аст, нисбатан осонтар. дар умум ҳозир барои таҳсили шумо дар Федератсияи Россия донишгоҳ чӣ гуна шароитҳо муҳайё кардааст? Хобгоҳ, стипендия, ҳамин чизо ҳастанд? хоб бале, хобгоҳ ҳамасола медиҳанд, ба қайд мегиранд, хобгоҳ ҷобаҷо менамоянд. Стипендияҳо мешаванд. ма аз сабаби оне ки бо тариқи кота таҳсил менамоям, дар ман стипендия новобаста аз оне ки кадом баҳоро мегирам, стипендия ҳама вақт гирифта мешавад. Стипендия ба зиндагӣ мерасад? На, камтар аст. Вай пинҳон нест охир? Метавонед бигӯед чанд ҳазор аст? 3600 русия рубл. Яъне шумо бояд хай дар ҷои хуб пул намедиҳед, не ки барои хурду хӯрок бояд пул диҳед, ҳамин хела? Бале, барои зиндагии худ. Дар берун аз дарс кор мекунед ягон ҷо? Ё ин ки ҳамчун роҳбари ҷавонон дар федератсияи дар вилояти Тюмен корҳои волонтёрӣ дорам. яъне кори волонтёрӣ бидуни пардохт аст, ҳамин хел? Бале. Баъдан зиндагӣ яъне аз ҳисоби ҳозир падару модар пеш меравад, ҳамин хел? бале, баъзан аз ҳисоби падару модар ва баъзан стипендияҳо ҷудо мешаванд, барои он ки мо ҳамчун координатор, ҳамчун роҳбар дар ҷавонони тоҷик ёрию кӯмак мерасонем. инчунин аз тарафи университет ҳам дастгирӣ мешавад. Дуруст. ҳамин масъалаи роҳбарии ҷавонони вилояти Тюменро ба уҳда гирифтану умуман шумо барои дигар ҷавонони мо чӣ кор карданатонро бигӯед? Чӣ хел аст ин вазъият? хоб дар аввал мушкилиҳо зиёд буданд, асосан дар ҷодаи забономӯзӣ бачаҳои нав меомада ва инчунин дар фаҳмишашон андак мушкилиҳо буданд. Баъдан оҳиста оҳиста омӯхта шуд, оҳиста оҳиста аз худ кардем. Яъне шумо ҳозир дар он ҷа чӣ гуна роҳбар шудед, роҳбари ҷавонон шудед? Ҳаминам ман мехостам бифаҳмам. Яъне
کی شما رو راهبر ماند و شما چه خیلی بچه‌ها را یعنی به یگان کار تشویق میکنید که راهنمایی میکنید که کمک میکنید؟ خب اولا سالهای اول همچون волонтер کار و فعالیت می‌بردیم در دانشگاه، در خود دانشگاه. اینچنین پیش از این در تاجیکستان نیز волонтер بودم. در هر گونه چاره‌بینی‌ها اشتراک می‌نمودیم و هر گونه چاره‌بینی‌ها را می‌گذراندیم. بعد از یک سال تحصیل راهبری خود را به کمیته جوانان پیشنهاد نمودم و از کار و فعالیت من که آگاه بودند همچون راهبر انتخاب نمودم. همین چی شما رو وادار کرد که باید شما راهبر باشید؟ خب سالهای اول دستگیری کم بودند. جوانان هر یک کس با زندگی خود، هر یک کس با مشکلات خود سر به سر می شدند. از این خاطر خواستیم که یک گروه شود، یک محفل شود که همه بچه ها یک جا سرجم مشکل خود را حل نمایند، یک مشکل درس و مشکل زندگی خود را بررسی نمایند. شما همراه بچه ها جمع می شوید یا که فقط آنلاین صحبت میکنید؟ بله می شود، جمع ها می شود. در یک سال گوییم که 2-3 مراتبه جمع آمد کلان میگذاریم با تمام جوانان خارجی، جوانان تحصیل داشته و بعدا جمع آمدهای خرد بگذاریم در هر یک خوابگاه، در هر یک اینستیتوت هایی که در اینجا هستند. شما می روید برآمد میکنید همین؟ بله برآمد میکنیم و از مشکلاتشان خبردار میشویم، از خواهش و درخواستهایشان خبردار بشویم. اونها مشکلاتشان، خواهش و درخواستاشان رو به شما میگن و اونها را شما چه خیلی حل میکنید؟ به حد امکان خود اولا بررسی میکنیم، حل و فصل مینماییم. چون گروه تشکیل نمودیم جوانان فعالی که میان خود اولا حل و فصل مینماییم، ببینیم که اگر مشکلات اندک مشکلتر است، قینتر است، نمیشود حل نموده. اینچنین با خود انیورسیتت همکاری داریم و اینچنین با کنسولگری و دیاسپورای تاجیکستان. سلامت باشید. با کدام نمودی مشکلی ها به شما مراجعت میکنن بچه ها؟ اساساً با خوابگاه ها، یعنی چون خوابگاه که ندارن. خوابگاه کمتر هستند. استودنت های خارج کشور بیشتر داخل می شوند، ولی متاسفانه خوابگاه جای در خوابگاه کمتر است. از این خاطر بیشتر مشکل ها عموما در خوابگاه می شود و رجیستراسیون برای زندگیشان مسئله داخل خوابگاه تحصیل. مسئله خوابگاه را شما حل کرده نمیتوانید همین؟ با حد امکان اگر که امکانیتش باشد می شود حل کرده. اگر که مشکلی خود استودنت ها نداشته باشند، قرض های درس، گویا که از خوابگاه قرضدار نباشند، یگان مشکلی دیگر نداشته باشند در خود خوابگاه، پیشنهاد می نماییم از جانب ما همچون یک گویم که پیشنهادات می شود. قبول از خود انیورسیته وابستگی دارد. ما این رو پنهان نمیکنیم که در خوابگاه های ما بعضا می شود که در حجره 4 نفره 5-6 نفر زندگی میکنند، در حجره 2 نفره 3-4 نفر. در روسیه هم همین گونه هست حالت که مثلا در حجره خوابگاهی که 2 نفره است 4 نفر زندگی کنند، همین خیلی هست حالت؟ نه چون این حالت دیده نمیشه. نیست. مثلا چند شما نفر در چند نفر قطع شده است همون قدر زندگی میکنن، همون قدر. همین کاری راهبری جوانان ولایت تومین در یعنی بر ذمه شما است، همین کار برای تحصیل شما خلل نمیرساند؟ خب اولا بیرون از وقتهای درسی با این کار مشغول هستیم. نه در به هر حال در حد اول این تحصیل خود میسته، بعدا کار و فعالیت در جاده волонтёری. یعنی اولا تحصیل میسته. بله شده است حالتی که فکر کرده باشید همین کار برای شما لازم نیست و از بحرش گذشته اید؟ تا این جانب نه. شما با این اختصاصتان در کشور خودمون در کجاها کار کرده میتوانید و عموما چه خدمت کرده میتوانید با این وطن و این ملت؟ فکر میکنم در حالا که سالهای آخرین سالهای بیشتر با کامپیوتر و
дигар техникаҳо сару кор мегиранд. Аз ин хотир дар ҳама ҷо кор ёфт мешавад. Аз соҳаи банк сар карда то дигар соҳаҳо. чӣ соҳае набошад, дар он ҷо кору фаъолияти худро ёфта метавонад. яъне шумо хатм кардед, рост ватан меоед, ҳамин хел? хуб, оянда аз худо вобаста аст, ҳар куҷое ки роҳ ҳамон бошад. нақшаҳо чӣ хеланд? яъне ки биёеду миёна сахт баста кор кунед ё ин ки таҳсила давом бидиҳед? Инам ба фикрам роҳ дорад. хуб, ҳоло он ки таҳсилро давом додан мехоҳам. яъне дар зинаи магистратура, ҳамин хел? бале. магистратураро ҳамин ихтисос ё ин ки ихтисос айваз мекунед? хуб, наздик ба ин ихтисос. аллакай интихоб кардед? ҳоло гӯям ки аниқтараш не. ҳамин донишгоҳ ё ки донишгоҳи ягон донишгоҳи дигар? имконият бошад ва дигар донишгоҳ, дигар шаҳру вилоят. дар донишгоҳи шумо ба шумо чӣ писанд нест? хуб, хуб аст ба фикрам. яъне нашудааст ҳозир. масалан ман дар донишгоҳ таҳсил мекунам, метавонам минусҳои донишгоҳро бигӯям. яъне хобгоҳ намерасад, стипендия кам аст, ҳамин хел чандта минус метавонам гуфта. аз шумо ҳамин хел яъне тарафҳои манфии дар донишгоҳ бударо метавонед бигӯед ба мо? яъне чӣ аст каму костҳо? хуб, аввалан хобгоҳ аст. хобгоҳ беҳад мушкили зиёд аст, мушкили калон мешавад. ҳамчун шаҳрванди хориҷи кишвар дар Федератсияи Русия дарёфти хона дар ин ҷо, дарёфти квартираҳо беҳад мушкил аст. ва аввалан ин регистратсия ба қайдгирӣ дар худи Федератсияи Русия беҳад мушкил аст. аз ин хотир хобгоҳ як мушкили калон аст бар мо. барои шумо ҳамин нарасидани мушкилиҳо хобгоҳ ҳастанд? бале, мешаванд мушкилиҳои бале буданд, соли гузашта буданд. аз ин хотире ки чӣ буданд, бемории коронавирус буд, дар он ҳолат мушкилӣ пайдо шуд, бо хобгоҳҳо буданд. имсол хуб аст, имсол ҷой гирифтем, вале ин мушкилӣ бо дигар бачаҳо аст, рӯбарӯ шуданд. то ҷое мо медонем шумо чанд рӯз пеш аз тоҷикистон рафтед, ҳамин хел дар таътил будед? бале, таътили тобистон дар Тоҷикистон будам. таътил дар ватан чӣ кор кардед? ба чӣ корро машғул шудед ва он чӣ хел гузашт? хуб, дар анҷумани ҳаштуми ҷавонони хориҷи кишвар иштирок кардем. Инчунин якчанд ҷаласаҳо буданд дар Тоҷикистон, дар кумитаи ҷавонон баргузор гардид, дар он ҷо иштирок кардам. Инчунин таҳсил дар хона, дар назди аҳлу авлод, хонаводаи худ як тақрибан чанд моҳ дар ин ҷо будед? хуб, як моҳ зиёдтар аст. ҳозир тайёрӣ ба дарсҳо? бале. чӣ хел аст тайёрӣ? яъне шумо ба дарсҳо чӣ хел умуман тайёрӣ мебинед? ҳаст ҳамин хел раванд? хуб, аввалан бо худи донишҷӯёне ки имсол омаданд, ба онҳо кӯмак мерасонем, чунки онҳо нав омаданд, роҳро намедонанд ё ин ки ба ягон мушкилиёт рӯбарӯ мешаванд. аввалан ба онҳо кӯмак мерасонем ва баъдан бо худ, чунки роҳу усулро аллакай худ медонем. аз хобгоҳ ба донишгоҳ чӣ қадар роҳ аст? вобаста аз оне ки дар кадом хобгоҳ ҷой медиҳанд, ҳамон қадар роҳ мешавад. аз ҳама наздиктараш ин 200 метр, аз ҳама дураш ин 4,5 километр. аз шумо чӣ қадар дур аст? хуб, аз мо агар хато накунам тақрибан 700-800 метр. яъне бе мошин меравед меоед? бале, бале. дар ин солҳо ягон кор пайдо нашуд ки масалан камкам кор кунед берун аз дарс? хуб, буданд корҳое ки мекардем, дар ҳамчун гӯям ки продавец консултант дар мағозаҳо кор мекардем. ҳозир намекунед дигар? ҳоло не. акнун роҳбари ҷавонон шуда дигар кор намекунед?
خیر. یعنی در عموم حاضر برای تحصیل شما یگان مشکل نیست و شما خوب تحصیل کرده شدید همین خیال؟ الان که نیستم مشکل.